ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав раво кардан ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. шумо дамагарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чӣ намуде ки чизҳои фурӯшӣ барои реклама кардан бошад, маромад, сурат ва маълумотша дар номере ки экрана мебинед, ҳамин рой кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Ин ҳамин номерда ҳам имо ватсап аст, метавонед ки рой кунед. имрӯз аст квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Ваҳдат, Исор, территорияи шаҳри Кӯлоб ва аз Абдураҳмони Ҷомеъ ва аз дигар ҷоам ҳастай. Бениҳоят нархҳои арзон ва аз территорияи Данғара, Исорам ҳастай. хоб, курси имрӯза бошад бародарон 1000 рубл баробар аст ба 164 сомонӣ камтар курс фурмодаги астай. ва мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо ай нархҳо бохабар шавем. маромад рафтем. Ассаламу алейкум, подписчики Рахш ТЖ. Ассаламу алейкум, достоны азиз. Сегодня я вам хочу показать наша работа, то есть наша фирма, реально или обман. Потому что предыдущее видео админ Рахш ТЖ рекламирует наш офис, то есть наша компания. Там много кто звонит и говорит, да, можно доверять и так далее. Ну, короче, в общем, я вам сейчас все покажу, это реально или нет. Я по поводу Умрахач паломничества, уважаемые ребята. Оставайтесь с нами, и дальше вы сами все увидите. Уважаемые друзья, те, кто нам не доверяет, вот, пожалуйста, паспорт. Короче, паспорт Таджикистан, паспорт Узбекистан. Короче, много чего. Меня бачо, граница. Машта, азинки гузашта омад. Ина бачо. акад чӣ хел гузашта омада ай граница 100% акад ин ҳами хели бекамти ин ҳами акай баро дар хизмати шумо ай мақсад мебара бе очират мегзарона мебиёра ин ҳамо мақсад ягон камти набуд 100% мошин камфорт нест ара баъда мен пен нест ай мошин граница рав бошин кадоме ки документ надорӣ бе документ ҳам документдоршам гузашта рафтест ай эҳтиёт кунед ҳамон мен меқапатона тафтиш накарда он пул пеша мегзарем небед инако ина 5 кас бе документ буд документ набуд 100% ара ҳана мехоҳам ин ҳамин мошинака чонеши бо занг базанед мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ ва заминҳои фурӯшӣ ва квартираҳо. якум замини фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза астад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар посёлкаи Наврӯз, пушти молбозори Навда. 5 шотиқ замин маҳсулот дорад аварадон ки гирдванаш полни худ маҳкам аст ва обсветчам дорад. замини ҳамвор аст бо санг ва фундаментҳои гирчам рехтагӣ аст. метавонед ки шумо холатона сар карда гирен. гирдванашда полни одамо зидагӣ дорад, обсвет мушкилӣ надорад. нархешон мегӯяд бениҳоят арзон аст ки срочно мегӯяд пул дар курай 90 000 сомонӣ аст ки боз арзон мешавад. якта временкаи хеле ҳоҷатхонам хеле чӯш кардагӣ ҳаст. бадрон гидаш маҳкам аст, пешхонаҳо фундамент рехтагӣ тайёр аст. якум рақамош рақамои Мегафон Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошон номери Россия аст ки нашам кор мекунад. инашда WhatsApp пайваст доранд. документҳои замин 100% дӯстони азиз бе ягон мушкилӣ 90 мега одамои хайр дода муомила мекунанд. шаҳри Ваҳда, посёлкаи Наврӯз, пушти молбозори Навда. ҷош ҷои беҳтарин мағоза мактаб дар наздикии шаҳр. маромад бештар маълумоти пурраша асбобашон гирем бо арзон ва савдо дорад. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восе, дар кӯчаи Аҳмади Доништа. ҷош ҷои беҳтарин хонаи ремондор тайёр. ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ тайёр аст ки якта калидорча об ва свет, ошхона, баня, кухнӣ ва подвалам дорад. як хонаш мегӯяд ҷои мақсад ташнобхона ва яъне ки баняни чипа ранги торатхона аст ки кафел задаги аст ва тирезаҳош мегӯяд полни худ решоткаи оҳанӣ задаги ва се тарафи хона маҳкам, забор ва обсвет ягон мушкилӣ надорад. обшим хона тайёра медори фақат зиндагӣ мекунӣ. 6 шотиқ замин дудар хона бо шароитҳои зиндагӣ, баняшам кафел задагӣ тайёр аст. дастсирош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ки бо
муомила дорад. Шахсоне ки аз ноҳияи воситаи хонахар ки ҳастанд хонаи арзон 120,000 сомонӣ ҳастанд ки ин якум хона ҳастанд ки аз ноҳияи восита ҳамин ҳозир айни ҳол фурӯшта баромадаанд, яъне ки модар рӯй кардан дар ягон ҷо ин реклама шидагӣ нестае. хонае ки арзон бо ҳамира савдо мекунанд. шахсоне ки мехоҳанд рақамошон аста якумаш вавилон аста кор мекунанд ва дуюмаш инашам вавилон аста. ҳад рақамошон 24 соат кор мекунанд. метавонед ки бештар маълумотро гирем бо арзон савдо мекунанд. албатта тамос гирем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Данғара. аз район мегӯяд то хона ҳамагӣ 2 километр роҳ аст, яъне ки аз хона то района 2 километр ноҳияи Данғара, ҷош ҷои нағза мегӯяд Сойбӯш. 8 шотиқ замин мавсуд дорад ки 3 дар хона кардага. дӯстон азиз ки як калидор дар он беру полни худ шукатур кардага аст, шукатур монтаж дуру беру кардага аст ва ду рес мега санг дорад, ду рес кама санга ва як рес дига мегад як рес дига қумам дорад. хоб гирди ванаш дӯстон полни худ одамо зиндагӣ доранд, документошам 100%, нархш мегад 80,000 сомонӣ аст ки бо муомила дорад. хонаи навсо фақат рангвор дар теза мечаспонем, медорем зиндагӣ мекунем. ноҳияи Данғара аз район мегад то хонара 2 километр роҳ аст. дар он беру полни худ шкатур. якум рақамош рақамои Вавилон Тоҷикистон кор мекунад ва дуюмаш Мегафон Тоҷикистон инашам кор мекунад. метавонед ки аз ҳар ду ҳамин рақамошон маълумотҳои бештарша гиред. нархш бен ёд арзон аст ки нархуда редки меғалта. 80 мега бо ягон сом муомила мекунанд. марҳамат бештар маълумоташа аз соҳибашон гирем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар деҳаи Боғи Ҳабиб. тангери 2 мега пеши хона кати мегзарад, ҷош ҷои беҳтарин, ҳамаи намуд сам рафта мешавад, ҳамаи чи дар наздикиша. шаҳри Кӯлоб деҳаи Боғи Ҳабиб. ҳамагӣ 12 сотиқ замин мавсуд дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки як калидор, як кухни, як баня дар дуруша. хобгирди ванаш полни худ маҳкам аст. дӯстон азиз, боз барои берун да мегад ошхона баняда хеле фундаментошам рехтагӣ тайёра. документош 100%, мактаб, масҷид, мағоза ҳамаш дар наздикиш. ба пеши хона мегад тангени 2 мегад мегузарад то бозори Калона. хоб дастирош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 135,000 сомонӣ ки боз муомила дорад. хонаи ремондор бо калидор ва 3 дар хонаи калон. дӯстон азиз ки вариантош вариантои хуб аст. якумаш рақамои Вавилон Тоҷикистон WhatsApp дорад ва дуюмашам рақамои Вавилон инашам кор мекунад. ҳар рақамо шуда обши WhatsApp ҳамин хеле чиҳо пайваст доранд. 135 мега бо арзон мешавад. шаҳри Кӯлоб деҳаи Боғи Ҳабиб тангени 2 пешишкати мегзашта. шахсоне ки мехоҳанд рақамошон аста кор мекунанд ва бо арзон ҳамеша метавонед ки тамос гирифта бештар маълумотро гирен. лайкора гузорем фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp мош падисаш кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки райони Кӯйбеш мешавад, сентрда дар ҷамоати Нахимовда. дар ноҳияи Ленинский район ҷамоати Нахимов заминҳои 6 деҳаи Чашмасор. аз роҳи Калон да мегад, аз роҳи Калон 9 хона. ҳамагӣ 3.5 сотиқ замин мавсуд аст ки қариб ки 4 сотиқ аст. ду дар хонаи Калон дорад. дуруи хонаош 5/3 обшуи 6 намхали дурош Калон аст. метавонед ки шумо дуроша майда карда ё ки духонага бо чорхонага кунед. ду дар хонаи Калон калидор, якта ошхона, алохона, ҳоҷатхона, баниямаш тайёр аст. дар наздикии хона масҷид, мактаб, мағоза ва роҳи Калон аст ва аз ҳамин роҳи Калон 9 хона ҳамин лаби роҳ аст. ҷош ҷои хуба мега ҳамаи шароитош муҳайё аст. дӯстон азиз, 3.5 сотиқ замин аст. дастирош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 200,000 сомонӣ ки боз муомила дорад. 200 мега ҳадоме ки мегирад арзон мешавад. ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Нахимов хеле ҷо маълумотош наистагӣ аст. ин рақамошон рақамои тисел пастяни кор мекунад. харидори аниқ боша мегад муомилаи хуб дорад. ҳамаш тайёр аст. шахсоне ки мехоҳанд марҳамат занг занем ба шумо арзон мекунам аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ.
боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир дар деҳаи Қызилнишон гуфтагас ҳамсояи Домло Муҳаммадӣ аз роҳи калон мегӯяд ҳамагӣ 600 метр роҳ аст. ҷошҷои хубай ноҳияи Қумсангир деҳаи яъне Қызилнишон аз роҳи калон 600 метр заминҳои ҳамсояи Домло Муҳаммадӣ ҳамагӣ 9 сотиқ замин маҳсуб аст ки ду дар хона кардагӣ тайёрае ки якта калидору як ошхона баня ва пешашдаи хеле бо веранта михелӣ гем навес дорад. об свет мушкилӣ надорад. наздашда мегӯяд мактаб, мағоза ва масҷид мегӯяд ҳамагӣ 300 метр мегӯяд роҳ аст. айни ҳол хонада одамо зиндагӣ доранд. хона ремонт дорад, барои зиндагитон 100% мешавад. дастфурӯшам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ аст ки бо муомила дорад. 170-аш мегӯяд кадоме ки мегирад арзон ва савдо дорад. дар тирезаҳои нав часпонда пластикӣ тирезаҳош пачка хонаи навсох айни ҳол уже одамо ҳама зиндагӣ дорад. намехонада одамо зиндагӣ дорад. дӯстони азиз, якум рақамошон аст рақамҳои тисел аст кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои расӣ аст ки нашам кор мекунад. инашта ватсапам пайваст дорам. шахсоне ки мехарам мегӯяд арзон бо муомила дорад. ина ҷошҷои бениҳоят хуб аст. вариантҳои хуб дорад. метавонед ки занг зада бештар маълумот гирем. бо арзон мешавад. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар территорияи душанбе дар ноҳияи варзоб дар чорбоғ гуфтагааст назди интернат аз роҳи калон мегӯяд 200 метр дарун аст. хонаи нав хонаи коттеж мансар дорад. ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсуб дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр дӯстони азиз ки як калидору як ошхона баня кухни гидаш пол ниход маҳкам рӯи ҳавлӣ буручатка ҳамаи чизҳои замонавӣ катӣ. документҳои хона мегӯяд 100%. дӯстони азиз, ягон мушкилӣ надорад. дар наздикиш ҳама чи аст. анҷомхона, ҳоҷатхона ва подвал ҳамаш алоҳида ҳаст. хай хона бетариф ҳамаш 100%. хонаи калон бо оилаи калонда мувофиқ аст. нархи хона мегӯяд 470 000 сомонӣ аст. бо арзон мешавад ё ки ба ягон мошине ки 100 000 сомонӣ боло бошад мегӯяд ҳам хеле алиш мекунад ё ки ба хонаҳое ки аз дуруди душанбе бошад мегӯяд алишам мекунем. ҳар шахсоне ки ба мошин алиш мекунад вариантҳои хона пешниҳод кунем ва квартира ки хона аз душанбе ҳамин хел вариантҳоро мебинем. мегӯяд соҳиб бош. рақамошон билайн аст. кадоме ки мехоҳад маромад занг занад. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар территорияи район шаҳр кадом гуҷоша нагуфтиянд. хоб духонага квартира аст. дӯстон, ки дар шашум ошёна қарор дорад 52 квадрати метр ки бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухонӣ ва калидор ремонтшам ремонти нав аст. банк, мағоза, хай, саддик ҳамин чизҳое ки лозимӣ дар наздикиш аст. ҳама чиз часпондагӣ аст. медонем фақат зиндагӣ мекунем. нархша мегӯяд 275 та мегӯяд бо арзон мешавад ва дӯстон азиз рақамоша рақамҳои билайна кор мекунад. дар ҳамин рақамошонам бо бояд ватсапам дошта бошанд. 275 та бисёр не камтар мегӯям муомила мекунем. шахсоне ки квартира хар ки бошанд аз шаҳри ваҳдат ина ба шумо вариантҳои хуб аст. метавонед ки занг занед. лайкора фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар ватсап имотон падисаш кунед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони фирдавсӣ пеши терминал яъне пеши поста аз поёни корвон яъне ки аз корвон камтар болотар. як хонага квартира аст ки дар дуюм ошёна қарор дорад 39 квадрати метр ки духонага мешавад бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ таъмин аст. дӯстони азиз, маълумотҳои хонаро метавонед аз соҳибашон бисёртар гирем. назди терминали пеши наздикии корвон аст. терминали шаҳри бухтар мешавад. ҳамонҷода қарор дорад лаби роҳ дар пеши пост. хоб нархша мегӯяд 275 та мегӯем бо арзонтар мешавад мегӯяд ва дӯстон азиз рақамошо вавилон аст кор мекунад. бештар маълумотро метавонед гирем. ҳамин рақамодам ватсапам доранд. лаби доминав аст ки уже одамо зиндагӣ доранд. шахсоне ки мехоҳанд харам бо хай назанг задам маълумотҳои бештарша гирем. лайкора фаромӯш накунед ва навори моро подписаш кунед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, ки бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони Сино як гуфтагас тарафи Гарадок пеши заправкаи Фародкӯчаи Навбаҳор даймега соҳиб бош.
духонага квартира ҳастае ки дар 10 ошина қарор дорад. 52 квадрати метре бо обсве таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва ремонтшав ремонти хуба барои зиндагитон мешавад. техпаспорт дорад дӯстони азиз. тарафи Гарадок пеши заправкаи Фароз, райони Сино 1 кӯчаи Навбаҳор домои 10 ошона дар 10-умаш қарор дорад. нархи квартира мега 265 сомонӣ аст ки бо арзон мекирем мега ва рақамош рақамои мегафон. шахсоне ки мехарад маромад занг зананд. шумо дар магар хел чизои фурӯшӣ дошта бошед, маромад рой кунед. мо инам рекламачаи чоткаш мекунем, фақат лайка фаромӯш насозем. мегзарем ба 11-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатии мо ҳастад дӯстон аз шаҳри Бохтар ҳастад ки шаҳри Қурғонтепа дар Тец ҳастад ки болои Ёварда. якхонага квартира ҳастад ки дар 3-ум ошона қарор дорад дӯстон азиз ки 48 квадрати метре бо обсвеи таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ремонтҳои замонавӣ бо бисёр чизош фурӯхта мешавад. харинаша бо тариқи телефон мегирен. шаҳри Бохтар яъне ки Тецда болои Ёварда. якхонагай дар 3-ум ошона 48 квадрати метр. бениҳоят кушод аст ки метавонад духонага ё сехонага калидор амашкати тайёр аст. нархи квартира мега 240 000 сомонӣ аст ки бо арзон мешавад ва рақамошон аст вавилон кор мекунад. дӯстони азиз, ягом ҳавлӣ агар бошам агар яъне ки алишам мекунем. агар хонаи замин дошта бошем, вариантҳои алиш ба хонаи заминам мешидаем. хай шахсоне ки мехаранд ё ки алиш мекунанд, рақамошон дар поини видео аст. бо зангзани қачон суҳбат карда бештар маълумотша гирен. фақат ба хотири меҳнатҳои мо чӣ хеле ки мегӯм лайк казане барои даргана дорем ва чӣ намуд хонае ки мехарен дар комментари нависед. мо дар видео оянда ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба 12-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Файзрез. шаҳри Ваҳдат деҳаи Файзрезда қарор дорад. 7 сотиқ замин мақсад аст ки дудар хона кардаги тайёр дӯстони азиз ки хоб баняш мега дурунда аст ва ошхона дигар чизош дар берун аст. дарахтони мевадиҳанда, аловхона, газхона ва документҳои хонашам ҳаст. хона мегӯяд проекти мега 2 ошона бардоштаги аст. 2 хонаш тайёр аст. обсвет ва дарахтон дуруни хона дар баня, боз дар берун аловхона, газхона, обшин барое ки чизе ки лозим аст ҳамон чизо ҳаст. ҳуҷҷатам дорад. нархаш мега 145 бо арзонтар мекунем ва дӯстони азиз рақамошон тисела кор мекунад. шахсоне ки мехаранд мега конкретна арзон ва муомила дорад. шаҳри Ваҳдат деҳаи Файзред. бештар маълумоти аниқ ва пурраша тариқи телефон аз соҳибашон мегирем. дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо тайёр карда пешкаш накардем. то видеои оянда худо нигоҳбони ҳамаи шумо.